ассалому алайкум мухлисои канали Саудотеҷе ва мухлисои канали Бачаи Ачкидор. Ҳама каса созакен, тенҷакен, зинда бошен. Имрӯз бардруи азиз 24 июли соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 122 сомонӣ. ана бардруи азиз касе хона харе ҳамин видеоро тамошо кина. дар имрӯза видео хонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи Ёвон, шаҳри Исор, шаҳри Ваҳдат ва хонаи заминӣ ҳастанд дар шаҳри Душанбе. квартири аз он ҳастанд дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Норак, шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминӣ хушрӯай 90 000 сомониш мега. бардруи ғариб шумо метавонед ки як хонаи заминиро 733 000 рубл бихарен. ва дигар чизакҳо арзон ҳам ҳаст. бардруи азиз ай ҳамат хоҳиш мекунем барои пешравии мо як дона лайки бепала бижиқен ва касера мефора ки видеои ма телефони ҳамуда барава дар канали ма подписаться кунен. подписаться мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. من برادر ماشین دارد تاکسی میزنه گرانیت قزاقستان تلابیسک. من سه ماشین دارن مراجعت کنن کدامت امیگراسیون کارت بود شدگی رجیستراسیون بود شدگی هم به مراجعت کنن میبرم میبیارم. در راه 3 روز وقتم میروه. انا گذاشتن گرانی 105 ساعت وقتم میروه. رفت آمدن همش. این هم برادر مراجعت کنه میبراتون میبیاراتون. صاف سلامت در راه یگان کس غم نمیتیه. یک راه دا یگان کس نیست که شما را مان کنه. هیچ کاری نمیگم. میرن میبین تمام. ана ака бардруи азиз овоз созай овозо соз боша. бардруи азиз мо навора сар мекунем ака бо диққат я 10 минут дисе гӯш кунен шеринар. бардруи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор деҳаи Уртабыз 4 сотиқ замин 3 дархона як калидор дора. ремонти хонаҳо миёнай овсвеч мегаан пишти хонада ҳастай фақат мегзарониш тамом. ҳуҷҷатҳои хона 100% 500 дона смен блок дорад. дӯстони азиз як камаз шебен дора. бардруи азиз ай ҳамада нархи арзон ихели нарха фақат дар ҳамин канали Саудотеҷе мебинем. бовар куненда нархи хона 130 000 сомонӣ. ина касе ки пул дорем бихарен ба пули русӣ 1,77 000 рубл мешидай. номерои телефони яка кор мекунад. дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. занг бизанед бигӯед ки номериро ай канали Саудотеҷе гирифтам ба шумо арзон мекуна. нархи зурайда. бардруи азиз агар шумо замин дорен, хона дорен, мошин дорен, мефоратон ки результат бита мефоратон ки буфурӯшенша инами номерои десем. бардруи азиз ин номерои канали Бачаи Ачкидор яъне ки Саудотеҷе. дар ҳамин рақамҳо дар ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. ва бардруи азиз баъд як реклама бо хонаҳои бепул да мегзарем. хонаҳои арзонда яъне мо чӣ хел пулдор шудем? ба шумо тарзи ба даст овардани пули бобаракатро мефаҳмонам. дар аввал бовар надоштам. вақте наздиконам гуфтанд ки кор дар компанияи фабелик моро пулдор сохт, таваҷҷӯҳ кардам. дар тарозуи ақл баркашидам ки дар ҳақиқат хоҳиш бошад кор ҳам мешудааст ва пул ҳам меомадааст. ман фақат аз консултантҳо маслиҳат гирифтам то маро аъзо кунанд ва бепул аъзо шудам. номнавис кардам. тариқи ватсап борҳоро пешниҳод кардам. интихоб намудам ва дар рӯйхати дӯстонам фиристондам. яке духӣ, дигаре шампун, севуми бошад маҳсулотҳои дигар. хулоса кори мо авҷ гирифт ва борҳо дар рӯз дар дари хонаамон меомаданд. дар ҷои нишаст пулкоркуниро ёд гирифтам. ширкат ба ман маош ҷудо кард. илова бар ин тоҳфаҳои зиёд фиристод. шумо низ аз замона қафо намонед. имрӯз дар командаи ман зиёда аз 300 нафар духтаро кор ва фаъолият мекунанд ва ҳар якашон соҳиби зиндагии хуб, соҳиби даромади хуб ҳастанд. шумо ҳам метавонед дар командаи ман аъзо шавед ва аз чунин зарплатаҳои фабелик ва тухфаҳое ки аз тарки ман мешавад, аз он ҷумла чалаи тилло, микроволновка ва ҳар гуна тухфаҳои пулӣ, шанси худро аз даст надиҳед. ин беҳтарин кор барои занҳои хонашин. ман ҳам 3 сол мешавад дар компанияи фабелик кор мекунам ва яке аз директорони пешрафтаи компанияи фабелик мебошам. агар компанияи фабелик намебуд, ман имрӯз чунин дастовардҳои зиёдро ба даст намеовардам. духтаракони азиз, ҳоло ҳам фикр доред. ҷои фикр кардан нест. номнавис шавед ва ман корро ба шумо меомӯзонам. соҳиби зиндагии хуб ва соҳиби зарплатаи хуб мешавед. боши шеринаре дия миллион давом магзарем шеринар дия миллиона ба ҳазур тамошо ки хел таксарамон ёнбош шеринара бачаки ҷо саросимаи. бардруи азиз хонаи хушрӯи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати деҳоти Ситораи Сирх, деҳаи Саргаҳ.
анам хеле бардуи азиз зенсклачам мегуфтиян 15 сотиқ заминаи ду дар хона як келдор дора ҳуҷҷатош сертификат доштаи срочно фурӯхта мешавад зарур мондагиан дӯстони азиз нархи хонаи фурӯшӣ ана дӯстони азиз 99 000 сомонӣ ина 100 000 не 99 000 сомонӣ да шумо метавонед ки анами хонаи фасони арзони беҳтарина аз ноҳияи ёвон бихарен нархи зур айнехӣ дӯстони азиз бисёро тамошо мекунед ки ай киҷо хона дар корайтона дар комментария наменависен агар шумо да бардуи азиз мисол аз киҷое ки хона дар кора ё мисол квартира дар кора комментария ҳами видеода бинависен ва биё як бозӣ мегзаронем бардуи азиз комментария мисол касе лайки бисёр бигира дар видеои оянда рекламаш мекунам ягон комментария фасонина бинависен ман дар видеои оянда насиб рекламаш мекунам комментария хушрӯ бошане ки ва анами бобои мергана гӯш кунед чӣ мега ана бобиҷон лабай мошиноро дидем ҳо дидум ширкати бахтиёру баҳромҷон дар россия дар анамин борҳое ки тоҷикистон меоянд бозори садовот ва люблино ҷамъ мешаванд борҳое ки бо дар гирду атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд ҳамин борҳоро барои тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад ана вақте ки борҳо омад ба тоҷикистон ки даромад аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад ба душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад бобиҷон аз ҳама асосаш кафолат дорад не гарантия бале нувераҳакои бобош шумо фаҳмидем ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед шумоам занг бизанед дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед бор худаш меомадай ва чеочоли дар ин видео квартираорам ҳастай квартирарам ҳастай бардуи азиз ин як хонаи замини дига ай шаҳри ваҳдат касе ки ай шаҳри ваҳдатен комментарияда бинависен бардуи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи одилида будай 6 сотиқ замин 4 дар хонара бетонаш рехтагӣ дуташ падвал будай монолитам рехтагӣ дӯстони азиз хона мисол ҷои беҳтарин дай наршам арзон гуфтеса ҳами яка мисол барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг мезанем бардуи азизам нархи хона 90 000 сомонӣ мега ина бешухи нархи созайне ки маълумотша дар бар экра нависагим дӯстони азиз касе харидор бошен ҳами якада занг бизанед бигӯен ки номероро ай канали савдо теҷа гирифтам яъне ки ба чаячкидор ба шумо мисол бардуи азиз бо арзон мекуна агар ҳамин хонаро бифурӯшам мумкин бо ягон ачки мада падарка кунада барои ҳамун зангиш бизанен бисёри бардуи россия ай сочи тамошо мекунанд мегӯянд ки хонаи арзон ай шаҳри душанбе бимон ина бардуи азиз якта нормал ниша кофта ёфтем хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе ҷамоати чинтепа саркишти боло 6 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ хонаҳо ремонт дорад дӯстони азиз соҳиби хона бисёр маълумот додагӣ нест фақат навистагие ки шаҳри душанбе ҷамоати чинтепа деҳаи саркишти боло бардуи азиз омадем нархешда нархеш 240 000 сомонӣ ина бардуи азиз 240 000 сомон шумо метавонед ки хонаи фасони арзони беҳтарина ай шаҳри душанбе бихарен маълумоташ дар бар экран навистагиам харидорои аниқ бардуи азиз ҳамин числаи видеоро нигоҳ кунед барвақттар боша ба занг бизанед
агар аммо амрата хол бурдеса боша бихезонаш бугу бихе квартираҳои арзон да омад Саудотеҷе. Бардуи азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана кӯчаи Салимзода. Як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 32 квадратни метраи. Доми навастройка квартира бардуи азиз нав ремонт кардагӣ. Соҳиби квартира маълумот додагӣ ки салом алейкум, доми 5 этажа, 32 квадратни метр, Салимзода. бардуи азиз ба тамоми майдачӯидаш фурӯхта мешавад, мега ака ба худо зур бидай, ҳама чизош месуда. Мисол чизои квартира бардуи азиз нархш 200,000 сомонӣ. ина бардуи азиз, касе ки мада подписатсия кардагим бешухи видеои ма телефони шумода мерава. барои ҳамун вақтона намегира подписатсия кунен, як рӯз не як рӯз мисол хона замин квартира ҳами канали ма мехарен, хе бовар кунен, занг бизанен акара. подписчикои норакӣ дорам, ку бошен комментария да бинависен, зинда бошен. бардуи азиз, ҳами квартира хотири шумоҳай. квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Норак, кӯчаи ана Шамсулло Юсупов навистагиай. як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 36 метри квадратӣ. соҳиби квартира маълумот додагиай, гӯш кунед. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хонаи яҳуҷрага дар якум ошиёна қарор дорад, балкон надоштай, таъмир дора. бардуи азиз, хона мисол камера часпондагиай, камераи берунакӣ мега, шкаф, кондитсионер ва як шкафи дига дар ошхона места. срочни фурӯхта мешавад. бардуи азиз, мисол барои зиндагӣ кардан ҳамаш 100% бидай, нархш 190,000 сомонӣ. ина бардуи азиз, квартираи арзон дар шаҳри Норак. харидоро яниқ занг бизанед. хайрам, хеле бардуи азиз, 7 миллион да омадем. ана ака бо диққат гӯш кунед. касе ки 7 миллиона гӯш карди, сай бига ки Саудотеҷе рафтанаш бигӣ, ай газ бензин да гузар. бардуи азиз биген, ман мефаҳмам худам. бардуи азиз, квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 24 метри квадратӣ. хона хай ремонт кардагӣ. цуни азиз, соҳиби квартира маълумот додагиай ки як хонагаи фурӯшӣ открити лесинса гуфтагиай. бардуи азиз, мақсад лесинса ай тарафи бари дом мешава, агар мисол хато накунем. ана 4 этажа дар 4 этаж қарор доштай, 46 микрорайонда, нархш 265,000 сомонӣ. таргават мекуна. касе харидори аниқ бошен, бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақтар боша, занг бизанен, қатъи ака гап занен, бигӯен ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтам, як чинимчи арзон ки бо ҳами ака шеринара иншоалло ки арзонтон мекуна. ханам, хеле бачаюча, гал хор доштата надонистиям, зинда бош шеринар. кам-кам настрени ҳастай, кам-кам вақто монқушай қайтон чақчақ мекунем. зинда бошен шеринар. оз агар қавақома бидозум бовар ки ҳеч ка тамошо намекуна, барои ҳам кам-кам чақчақ мекунем ки каме ҳам боша ҳами чақчақҳои мо шумо ҳаловат барена, настренитон соз шава. ана хонахарам набошен, ҳами видеои моро тамошо кунед. хотири ҳами чақчақҳои мо, бардуи азиз, бисёрот менависен, ака ман хонахар нестам, мошинхар нестам, не ки ҳами чақчақҳои тира дӯст медорам, тамошо мекунам, гӯшот мекунам. ман ҳами комментариёро мисол мехонам, бардуи азиз, мебарам ай хасандира, мегум ки бовар ки мо ҳами мухлис доштаем, сағираи камбағал. зинда бошен, ҳама каса дастгирӣ кунен, лайк бижихен, подписатсия кунен. инаи рақамҳои ма ягон кас реклама дорен, замин, хона, квартира, мошин, дар WhatsApp рӯй кунен, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ин номеро, бардуи азиз, мақсад толка WhatsApp шкор мекуна. мо дар хизматем. лайк, комментария фасон бинависен. агар комментария фасон бинависен, дар видеои оянда реклама мекунем комментариятона. гапи бисёр намезанам, бардуи азиз, хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.